акнун мақсади асосии ҳамин барномаи гузарондани мо аз истеъдоди шумо бохабар кардани ҳамин тамошобинону мардум ки ҳаст. ман мефаҳмам ки дар дохили барнома набояд ки худамон аз ҳамун сабку услуби тӯёна истифода мебурем. аммо ман маҷбур мешавам ки шуморо гӯям ки як ҳамун партияе ки тӯёнае ки мерад ҳамин як куплет навозеду хонед ки мақсад одамое ки дар тӯи шумо даъват мекунанд донанд истеъдоди шумо бояд ки бохабар бошанд ки шумо чӣ мехонед чӣ менавозед. шумо худатонро озод ҳис карда тасаввур кунед ки ҳаминҷа ҳама рақсу бозӣ дорам. аз наворбардори мо рақс медарам. бинед камера меҷумад аз тамошо кунед. خبر ماندهی از من و رازی منه سلامت باشید. ан ҳаминтар дӯстони азиз ман бори дигар муаррифӣ кардан мехоҳам ки олимзода иноятулло аз деҳаи косатарош ҳастанд. ҳунарманд, овозхон, навозанда метавонанд дар тӯйҳои мо шумо хизмат карда бошанд. баъзе вақт ҳамин мешавад ки ман ҳар вақто ки касбу кори наворбардории худамонро ҳатто ки вақто ки муаррифӣ мекунам гуфтан зарур аст ки баъзан вақт мешавад ки эҳтиёҷ пайдо мешавад. хоҳ шумо мухлиси ман ҳастед хоҳ нестед, эҳтиёҷ пайдо мешавад ки наворбардор лозим аммо намешиносед. ба ҳамин хотир мо шинос карда истодем. анамихе ҳофиз ҳастанд дар анамин диёр хизмат мекунанд ба халқу ватани хеш. ҳар вақто ки ниёз пайдо шуд иҷозат аст ки рақамҳои телефонатонро гузоред? албатта. номери асосии ман 714 0094 аст. агар касое ки хоҳишманд ҳастанд метавонанд муроҷиат кунанд ва бародарон ногуфта намонад ки мана бародари азизи мо наворгир ҳастанд. номерашон 774 82 74. бо иншоалло дар рӯи экран мегузорем. метавонед ки аз наворбардории ин кас истифода баред. хоҳишмандем ки агар ягон наворбардор наёфтед марҳамат мана мо муаррифӣ карда истодем беҳтарин наворгир беҳтарин. саломат бошед. ин рақамҳое ки мо мегузорем акои Аббос набинанд ки соатҳои як шаб зам мезананд. бовар кунед инҷа куҷо бошад акои Аббос ки аксида навозанду хона. салом мегӯем акои Аббос ба агар моро тамошо доранд. саломат бошед. мо ҳам мухлиси шумо ҳастем акои Аббос. овозатон хаста нагардад. беҳтарин месоям бовар кунед. як ҷон ташаккур. мо нақша доштем ки амирӯз
тағдир мекард бояд биёрем буд ман ки аз дигар тӯй омадам шароит имкон даст надод худохоҳ буд дар сафарҳои оянда бо акои Аббос як барнома мекунем бо Иноятулло ва акои Аббос иншоалло ҳамаш хуб мешавад худохоҳад